Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Пас аз қиссаҳои зани авлиё аксарият мегуфтанд, ки ин гуна зан дар ин дунё нест. Мо дар ҷавоб мегуфтем, ки шояд дар гирду атрофи шумо набошад, зеро дар атрофи шумо занони бадахлоқ бисёранд. Ана имрӯз дар бораи ҳамон гуна зане, ки ҳамаро ба ситам оварда буд, нақл хоҳем кард. Қиссаро то охир гӯш карда, баъдан хулоса бароред. Лаънати бебозгашт. Воқеаи ҳаётӣ. Дар оила 3 духтар ва 4 писар будем. Падарам сартарош, модарам дар Кӯтагистон фаррош буд. Дар хонаамон зиндагиро ба азобе меҷунбонидем. Дар ёд дорам, хело ранҷ мекашидем. Вақте ба апаи калониам хостгор меомад, ман 14 сол доштам. Тӯи апаам аниқ дар ёд дорам. Падару модарам апаамро бо қарзу қавола ба шавҳар дода буданд. Ман ба синни 17 расидам. Ҳамон замон пас аз дарс ба падарам ба кораш кӯмак мекардам. Дигар вақтҳо бошад фақат бо дарс машғул мешудам. Хонда одами калон шавам, зиндагиро аз вазнинӣ бардорам, падарам низ сарбаланд шавад мегуфтам. Орзуҳо ба ман оромӣ намедоданд, аммо ман ба заррае аз орзуҳоям расида натавонистам. Ҳа, натавонистам. Маро балои нафс ба доми худ кашида буд. Маро фитнаи зан пора пора кард. Ҷавонии ман дар 17 солагиам ба поён расидааст. Ҳа, дар 17 солагӣ ба итмом расид. Ҳама ин воқеа вақте кӯдаки 9 сола назди падарам омада мӯи сари худро гирифта буд, сар шуд. Он рӯз ман дар назди падарам дар сартарошхона будам. Як писари хурд даромада омад, мӯи сарашро гирифт. Падарам аз ӯ дар куҷо истоданашро пурсид. Ӯ гуфт. Падарам номи падарашро пурсид. Писар ба ҷои ҷавоб додан ба гиря даромад. Ва ним сол қабл аз ин падараш аз олам гузаштаашро нақл кард. Падарам сари ӯро сила карда навозиш кард. Пас ба дастам каме пул доду бо ӯ рафта манзилашро дида биё гуфт. Агар дар хонаашон калонсолам бошанд, ин пулро ба онҳо дода биё гуфтанд. Бисёр нарафтем, хонаашон наздик буд. 4-5 кӯча он тараф зиндагӣ мекардааст. Хона зебо, дуошонага ва боҳашамат буд. Ба дарвоза норасида дар тарафи чап чойлоби дароз сохта буданд. Ангурҳои корида шуда бесоҳиб монда буданд. Болои чойлоб навдаҳои ангур ғов гашта буданд. Ба навдаҳои ангур дер боз қайчӣ нарасида буд. Ин аён мушоҳида мегардид. Аз нимчоғаи дарвоза писарак давида ба хона даромада рафт. Дере нагузашта модарашро қапида баромад. Пулро ба дасти зан додам. Зан ба пул хунукназарона нигоҳ карду пулро гирифт. Кӯмак лозим бошад гӯед, писаратон ҷои кори падарамро медонад. Аммо кӯмак нисбати он зан ба мо бештар лозим буд. Хонаро нигоҳ карда ба ин хулоса омадам. Ин оила ба кӯмак муҳтоҷ набуд. Ман ҷавони баландқомат, зебо будам. Ҳатто дар мактаб духтарон барои ман байни худ ҷанг мекарданд, аммо мақсади асосии ман дарс буд. Бинобар ин ба духтарон он қадар аҳамият намедодам. Аз байн якчанд вақт гузашт. Кӯдаки ятим назди падарам омад. Барои хӯрдану нӯшидан аз падарам кӯмак пурсид. Падарам аз мағоза равған, шакар ва орд гирифта ба дастам дод ва ба он хонадон бурдам. Дар хона дар болои сурфа як кампир нишаста писарам, писарам гӯён нолиш мекард. Фаҳмидам, ки писари ҳамин кампир вафот кардааст. Салом додам. Алек гирифт. Чашмонаш намедидам. Халтаи дар дастам бударо дар болои сурфа гузошта чизе ногуфта баромада рафтанӣ будам, ки ин замон аз ошхона он бевазан баромада омад. Шумо хуб ҳастед? Нағз омадед? Шуморо ҳам овора кардем, гуфт бо овози мулоим. Чашмонам беихтиёр ба гиребони он афтод. Аз шарм сурх шудам. Ҳеҷ гап нест, гуфтаму аз хона баромада рафтам. Ба хона чӣ гуна расида омадаамро намедонам. Аз ҳамон рӯз сар карда на дарс ва на кор ба сарам медаромад. Хаёлам ба ҳамон хонадон рафтан мегирифт. Рамазон омада буд. Падарам бозорӣ карда боз маро ба он хонадон равон кард. Ин сафар бо додари 13-солаам рафтам. Дарвоза чун ҳар вақта каме кушода буд. Кампир наметофт. Дар болои сурфа дар 2-3 ҷояш меваҳоро барои хушкунӣ монда буданд. Дар болои хок кӯдаки 5-6 сола хокбозӣ мекард. Кӯдак маро дида давида ба наздам омад ва салом дод. Пас аз дидани халтаҳои дастам апа гӯён фарёд кард. Апааш кӣ бошад, модараш бошад, фикр кардам, ки аз дарун як духтари 13-14 сола давида омад. Салом дод ва зуд халтаҳоро аз дастам гирифт. Янгаам нестанд, дар хона гӯён пурсон шудам. Модарам бибиамро дар ҳамом обозӣ дароварда истодаанд, гуфт. Пас писарони он бевазан 3 нафар буданд. Бо додарам баромада рафтем. Рӯзи Арафа сартарошхона аз мизоҷон пур шуд. Дар айёми ид ҳама барои саришта кардани мӯю риши худ омада буданд. Ман ба падарам кӯмак мекардам. Ин вақт бевазан бо 2 писараш омад. Падарам бо навбат онҳоро ба дарун гирифт. Мӯи сарашонро ногузошта ҳамаро гиред, амакӣ, гуфт он зан. Кал кунам, гуфт падарам. Ҳа, кал кунед. Мӯи сари инҳо тез дароз мешавад. Падарам чизе ногуфта кӯдаконро кал кард. Чашмони зан бошад ба ман нигарон буд. Ман худро ба ҳар кор машғул кунон ҳаракат мекардам, ки ба ӯ нигоҳ накунам. Аммо ҳар доим хосту нохост чашмам ба ӯ меафтод. Чашмҳо бо ҳам вохӯрданд. Зан ба ман ҷилвакунон назар кард. Ман тамом шуда будам. Падарам пули бевазанро ногирифта ҷавоб дод. Ид низ гузашт. Дар ин асно апаи дуюмамро низ ба шавҳар додем. Падарам аз рӯи урфу одат дар ҳавлиамон ош дод. Ба касе ногуфта ба як зарф каме ош гирифтаму дар болояш 2 то нон гузошта ба сӯи хонаи бевазан рафтам. Вақте аз дарвоза дарун медаромадам, кампир дар болои сурфа дар болиш такя кунон ба як нуқта назар карда меистод. Салом додам. Алек гирифт. Ҳатто сарашро ҳам наҷунбонид. Бибӣ, касе ҳаст? Гуфтам. Ҷавоб надод. Кӣ ҳаст? Гӯён овоз баланд кардам. Аз хонаи дарун мӯи сарашро дурусткунон бевазан баромада омад. Дар хонаамон ош шуда истодааст, гӯён зарфи дастамро ба ӯ додам. Зан ошро гирифта ҷилвакунон гуфт: боз бемалол биёед, меҳмони мо шавед. Аз ин нигоҳ ба ман маълум буд, ки зан ба ман бефарқ нест. Байни хонаи мо ва хонаи зан гӯё як қадам шуда бошад. Рӯзе аз рӯзҳо бо модарам барои харидкунӣ ба бозор рафтем. Дар бозор он занро дар растаҳои шафтолу дидам. Ба модарам он занро нишон дода ошноӣ кардам. Модарам қадами худро тез-тез гузошта ба он зан расида салом алейк кард. Бевазан ба ман нигариста модарат мегуфт? Ҳа, гуфтам. Писари хуб тарбия кардед, бо ақл, меҳрубон, зуд-зуд аз ҳоли мо хабар мегирад, гуфт бевазан ба модарам нигариста. Дар вақти хӯроки шом модарам ба падарам нигариста имрӯз зане ки Анвар ба хонаи ӯ рафта меояд дидам. Тоб хӯрда мегашт. Падараш Он зан ба ман писанд наомад. Чашмонаш бозӣ мекарданд. Ба Анвар аз нигоҳ чизе шуд. Аз либосаш маълум буд, ки ба зани бечора монанд набуд. Нопурсида ба ҳамон хонадон хайр карда истодаед. Падарам чизе нагуфт. Модарам ба ман нигариста дубора ба он хонадон намеравӣ. Худамон ба азоби зиндагиро пеш бурда истода бошем. Дар болои ин вай зан либосҳои ман нопӯшидаро пӯшидааст. Ман 20 сол аст, ки ба худ либос нахаридам, то ки шумо хуб таҳсил кунедон гӯён. Ин хонумча бошад шарм надошта ризқи шуморо хӯрда истодааст. Модарам ҳоло гапашро тамом нокарда буд, ки падарам дар болои миз бо мушт сахт зарба зад. Шуд акнун. Мо хаб кардем. Ба падарам қисман бошад гапи модарам таъсир карда буд. Падарам маро ба хонаи ӯ дигар равон накард. Ваҷоҳати модарам маро низ каме ба қолаб андохта буд. Бо дарсҳои худ машғул шуда будам, аммо ин дер давом накард. Писарони зан ба сартарошхона омада ҳамон рӯз ба кор набаромада будам. Падарам ба онҳо барои нон пул дода гусел кардааст. Модарам гапи падарамро шунида мӯи баданаш рост шуданд. Ба ман нигариста Анвар, ту чанд маротиба ба он хонадон рафта омадӣ? Хонаашон аз хонаи мо зеботар будааст ку? Бо ҳашамат будааст. Додарат гуфт. Инро ба падарат фаҳмон. Дар ҳавлӣ ҳатто мошини болояш пӯшида меистодааст. Мо ку мошин надорем. Он занро хешу табораш нест магар? То ки ба рӯзгораш кӯмак кунад. Ба дастони мо нигариста мондааст магар? Додарам дар он хонадон чизе дида бошад, ҳамашро ба модарам гуфта додааст. Падарам боз чизе нагуфт. Ба модарам ҷанҷол накард. Модарам гапзанон гапзанон ба ошхона баромада рафт. Аз байн як ҳафта гузашт. Рӯзи шанбе буд. Саҳар барвақт аз хоб хеста пеш аз падарам рафта сартарошхонаро кушодам. Поймонакҳоро руфта пушти дарро нам кардам. Ба дарун даромада чангҳоро тоза мекардам, ки аз куҷое бевазан пайдо шуд. Хаста набошед. Хуб ҳастед, гуфт. Салом додам. Аз ин ҷо гузашта истода будам, як бинам гуфтам. Дигар намудор нашудед. Куҷо шудед? Рӯзи чоршанбе биёед, зодрӯзи писарам нишаста меравед, гуфт. Суханони ӯ ба гӯшам намедаромаданд. Боз касе набинад, падарам набинад гӯён андеша мекардам. Қалбам такиш медод. Ӯ рафт. Чӣ гуфт? Ба зодрӯз таклиф кард магар? Чоршанбе гуфт ё панҷшанбе? Чоршанбе гуфт ба фикрам. Ақлам кор нокарда гаранг шуда будам. Рӯзи чоршанбе омад. Амакам ручкаеро тӯҳфа карда буд. Истифода нокарда будам. Барои тӯҳфа онро дар ҷебакам андохтам. Падару модарам дар кор буданд. Барои ман хело фурсати хуб буд. Дарвоза кушода. Ин дафъа ҳавлиҳо об зада тоза карда буданд. Дар ҳавлӣ кӯдакон бозӣ мекарданд. Онҳо маро дида барои хабардиҳӣ давида рафтанд. Бевазан ба наздам наомада аз дур дасташро ҷунбонида маро фарёд карда ба наздаш даъват кард. Рафтам. Худро оро дода буд. Маро ба дарун таклиф кард. Даромадам. Як меҳмонхонаи боҳашамат. Дар байн як мизи калон ва болояш бо нозу неъматҳо оро дода буданд. Хона бениҳоят калон буд. Дар девор сурати касе овезон буд. Қолини сурх дар зери по ҷило медод. Барои нишастан таклиф кард. Нишастам. Дигар касе нест гӯён пурсидам. Ҳозир кӯдаконро фарёд мекунам, гуфт ва берун рафт. Кӯдакон низ ба мисли модарашон худашонро оро дода буданд. Дар пешам омада нишастанд. Зодрӯзи кӣ гуфта пурсидам. Маро гуфт кӯдаке, ки ба сартарошхона доимо меомад. 10 сола шудам гуфт. Ручкаро дароз кардам. Хеле хурсанд шуд, гирифт. Аз набудани модараш истифода бурда якчанд саволҳо додам. Хешу таборон намеоянд, амма амакиҳо ҳастанд, бибият кани, холаву тағоҳо надоред, мошин аз оне ки ба шумоён кӣ кӯмак мекунад. Ҳамин тавр бисёр чизҳоро пурсида гирифтам. Падари кӯдакон дар куҷаи роҳбар шуда гузаштааст. Амакӣ ва аммаҳояш бо оилаҳояшон ба Америка кӯчида рафтаанд. Чанд сол аст, ки дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. Як аммаву 2 амакӣ доштанд. Як хола доштанд, хело фақир будааст, тағо надоштанд. Амаку аммаҳояш ба ҷаноза омада 1 моҳ истода баргашта рафтанд. Амакашон тез-тез аз Амрико пулу мол равон карда меистодааст. Мошин бошад аз они падараш будааст. Бибиаш хоб дар дарун, бобоаш аз олам гузаштааст. Аммо кӯдакон кай гузаштаи бобоашро намедонанд. Модарашон кор намекардааст. Ҳар рӯзе дар хона ба кампиру кӯдакон нигоҳ мекардааст. Чашмони кампир пас аз вафоти писараш нобино шуданд. Ба зодрӯз ба ҷуз ман дигар касе наомад. Худамон нишастем. Бевазан дар дасташ паднос бо самбуса ва шӯрбо гирифта даромад. Дар дастархон ҳар гуна салатҳоро гузошт. Ҳама якҷоя таомхӯрӣ кардем. Кӯдакон мусиқиро монданд, дар саҳнаи хона рақсиданд. Маро низ даъват карданд. Ман бозиро намедонам, гӯён бозӣ накардам. Ман ҳозир гуфту зан баромада рафт. Дар болои дастархон нозу неъматро дида хаёлам ба ҷое рафт. Дар болои дастархон ҳама чиз буд. Ин ба оилаи бепадар монанд набуд. Ин кӯдакон ба мисли бепадар ба воя расида намудор намешуданд. Пас чаро ин зан писарашро ба пеши падарам равон кардан мегирад? Сабабаш чӣ бошад? Ё ин ки барои дабдаба кардани зодрӯз қарзи калон гирифта бошад? Ин фикрҳо маро безода мекарданд. Зан дар табақ ош ва хӯришҳоро гирифта даромад. Ба гардани зан акнун назар кунам, як занҷири тиллоӣ дар гардан дошт. Нақд ним килло бошад. Фикр кардам. Ҳама ба ош нишастем. Бибиям намеояд? Гуфтам. Дар ҳавлӣ дар сурфа нишастааст ва ё садоҳои баландро писанд надоранд. Ош ба назарам аҷиб намудор шуд. Ин чӣ биринҷ аст? Девзира гуфт. Девзираро акнун фаҳмида будам. Хело нишастам. Вақт бегоҳ шуданашро ҳис накардам. Ман акнун равам, хонагиҳо хавотир нашаванд гӯён қадамро баланд кардам. Зан зуд зарфҳои холиро гирифта ба кӯдакон дод ва ба ошхона бурданро супориш кард. Кӯдакон саросема паси ҳам баромада рафтанд. Зан ин замон ба дастам як мактуб дод. Барои гуфтан шароит надорам, хубаш ба хона рафта худатон хонед, Анварҷон, гуфт зан. Ба хона омадам. Модарам ҳоло аз кор наомада буд. Падарам бошад як лаҳза пештар даромадааст. Салом додаму сару либосамро иваз карда ба ошхона баромадам. Додаронамро фарёд карда барои омодакунии таом бояд машғул мешудем. Ака, имрӯз чӣ хӯрок мехӯрем? Гӯён гап мезаданд. Ба такхона фаромада ба ҷуз аз 3-4 дона сабзии пучшуда дигар чизе ёфта натавонистам. Онро бо пиёз бирён кардаму об андохта мондам. Ба ҷӯшидан ояд макарон ҳамроҳ мекунам гӯён мақсад кардам. Додаронам ака, боз ҳамин гуна хӯрок мегӯён аз хӯрок норозӣ буданд. Ба ман фарқ надошт, чунки аз зиёфат омада будам. Шикамам бошад сер. Чӣ кор кунаму зуд ба хона даромада зудтар хатро мутолиа кунам. Пас аз омадани модарам корам сабук шуду ба хонаам даромадам. Дарро қулф кардаму хуб нишаста гирифтам. Аз ҷебонам мактубро гирифтам. Мактуб нав набуд. Аз афташ намудор мешуд, ки чанд вақт пеш нависта шудааст. Кушодам хатро, мехондаму дилам аз тарс губ-губ мезад. Ассалому алайкум. Ба ман қалбан наздик шудаи Анварҷон, ба шумо дарди худро тавассути мактуб баён карданамро лозим донистам. Маро дуруст қабул кунед. Вақте шуморо бори аввал дидам, ба шумо ошиқ шудаам. Мехоҳам ба шумо меҳру муҳаббат диҳам. Ба дардатон малҳам шавам. Аз шумо ба ман чизе лозим нест. Фақат як хоҳиш дорам. Биёед бо ман зиндагӣ кунед. Чизе дорам дар зери поятон мерезам. Ин мактубамро ҷиддӣ фикр кунед. Он чизе ки ба шумо лозим аст, дар назди ман меёбед. Фикр нокарда қарор қабул накунед. Ман бо сабр ҷавоби шуморо интизор мешавам. Тарсидам. Сахт тарсидам. Мактубро пинҳон карда печида хобидам. Тарс аз баданам намерафт. Дар гармии тасфон пойҳоям ях карда буданд. Акнун чӣ кор мекунам? Ба кӣ гӯям? Ё ин ки хаб карданам афзалтар аст? Пас писарашро ба назди падарам равон карданаш ин баҳона будааст. Пас ба пул муҳтоҷ набудааст. Пас ҳамааш як бозӣ. Пас ҳамаашро барои ман ташкил кардааст. Пас, пас, пас ба фикр меомад, ақламро хурда мекард. Девонами он зани калонсол бошад. Ман бошам кӯдак мисли фарзандаш. Беақл набошӣ, ба талабаи мактаб ошиқ мешавӣ магар? Касе шунавад шарм намекарда бошад? Ин гуна саволҳо поён надошт. Он шаб хоб нокарда бо худ гап зада баромадам. Девона аст магар? Девона шудааст. Пагоҳ ба мактаб нарафтам. Аз ҷоям хиста натавонистам. Падарам маро дида ба кор нарафтанд. Модарам маро ба падарам амонат гузошта худаш барои тоза кардани поли мактаб рафт. Падарам тамоми рӯз дар наздам буд. Ҳарорат надорам, аммо баданам аз ларзиш қарор намеистод. Падарам биринҷро дар об ҷӯшонида ба ман доданд. Нӯшидам. Ба дарунам каме гармӣ даромад, аммо шифо наёфтам. Рӯзи дигар модарам зани дамбураро пеша карда ба хона овард. Он зан куф суф карда аҳволи маро бадтар кард. Намудор мешуд, ки гӯё маро сеҳру ҷоду карда бошанд. Аз ҷоям хеста наметавонистам. Ҳатто ба ҳоҷатхона маро бардошта мебурданд. Касе сабаби инро намедонист. Бибиям касе чашм кардааст, бобоям бошад тарсидааст мегуфт. Модарам инро хондаанд гӯяд, падарам ин ба кӣ дар кор, кӣ мехононад, аҷиб буди ту мегуфт. Ҳама дар сарам нишаста сабаби бемории маро муҳокима мекарданд. Аз касе сухани аниқ намебаромад. Ҳамин тавр аз байни як моҳ гузашт. Оҳиста оҳиста ба худ меомадам, аммо аз қуввату ҳаракати пешинаам асаре набуд. Падарам гуфт, ки пагоҳ бо ман ба кор баро ҳаво иваз мекунӣ, дар наздам менишинӣ, банд мешавӣ. Ман дар хона нишастанро афзал донистам. Тарсидам, ки зан ба сартарошхона маро диданӣ меояд. Дар ҳақиқат гурехтани гусола то коҳдон будааст. Рӯзе додарам маро аз ҳавлӣ истода фарёд кард. Ба ҳавлӣ бароям писари зан истодааст. Карах шудам. Чӣ гуна хонаамро ёфта омадааст? Каме тарсида ба наздаш рафтам. Салом додам. Модарам ба шумо кор доштааст, фарёд карда биё гуфтанд. Хуб шуд, ки падару модарам дар хона нестанд. Касал ман. Вақтам шуд меравам гуфтам ва кӯдакро гусел кардам. Ба дарунам кирм даромад. Ба ҷоям истода наметавонистам. Дар ин вақт, дар ин сину сол бо падару модар маслиҳат кардан лозим будааст. Ман аз маслиҳат, аз корҳои ба сарам омада тарсидам. Шарм доштам. Аз овоза шуданаш шарм доштам ва аз ин корам хатои сахт кардам. Ба сари худам чӣ қадар машаққатро бор кардам. Бо ақли заифи худам қарор кардам. Бало ба сарам гирифтам. Ин ба ман гаронӣ кард. Рӯзи дигар вақт ёфтаму ба хонаи бевазан рафтам. Худам қарор кардам, ки баъзе масъалаҳоро ҳал карда меоям. Фикр кардам. Балки маро ба худ гузоред гуфтанӣ будам. Дар хотир надорам. Дарвоза кушода буд. Зангуларо зер кардам. Ин дафъа ба роҳрав надаромадам. Бевазан баромада омад. Як қадам ба дарун гузоштам, нахостам шахсони бегона маро бинанд. Анварҷон, хуб омадед? Чаро дигар наомадед? Аз хавотир безота шудам. Бева ба тарафи ман меомад, забонаш аз гап намемонд. Салом додам. Алек гирифту оҳиста аз рӯям буса кард. Чаро ба назди дар истодед? Инҷо низ хонаи шумо охир. Ба дарун дароед. Чойи гарм дам кардаам. Каме суҳбат мекунем. Бева аз дастам кашид. Чизе гуфта натавонистам. Аз қафояш равон шудам. Чойи гарм не, балки заҳри хунук хӯрдам. Ҳа, ӯ маро бо суханони ширин заҳролуд кард. Маро барбод кард. Ҷавониамро расво кард. Ман тамом шудам. Ба иродаи худ сар хам карда натавонистам. Дар синни 17-солагиам хок шуда рехтам. Ба нафсам дунбола шуда дастони шайтонро қапидам. Бачагиамро ба ҳамин бевазан бахшидам. Аз чизе натарс, Анварҷон, ҳамааш хуб мешавад. Фардо мулларо даъват мекунем, никоҳ мехонад. Як рӯз не, як рӯз падару модарат низ маро мефаҳманд. Шуморо танҳо намегузорам. Бева мӯи сарашро ҷамъ мекард, аз паси гӯшам мисли саг гап мезад. Ғувваскунон гапҳои бева мағзи сарамро гӯё сӯрох мекард. Хаб кун гӯён фарёд задам. Хатои бузург, ахлоти бузургро хӯрдаамро ҳис мекардам. Дар назарам акнун аз ин дигар раҳо шуда наметавонам, гӯён фикрҳо маро ғам медоданд. Ҳа, раҳоӣ кардан натавонистам. Бо ӯ 40 сол зиёдтар дар оташи дӯзах, дар азоб зиндагӣ кардам ва то ҳол бо фарзандоне ки аз ӯ шуд дар ҷаҳаннам мебошам. Саросемавор пӯшида аз хонаи бева баромада рафтам. Бева ҳеҷ парво надошт. Ҳаракатҳои маро назар кунон қаҳқаҳ занон ханда мекард. Вай, Анварҷон, меравед охир ба ҳамон хонаатон. Шуморо ҳоло ба гирифтанам муҳлат ҳаст. Саросема нашуда равед. Дастамро ҷунбонидаму чизе ногуфта рафтам. Вақте ба хона омадам, тарсу ҳарос аз баданам дур шуданд. Худро сабук ҳис мекардам. Ба хона даромадаму худро дар болои ҷойгаҳам партофтам. Хобам бурдааст. То нисфи рӯзӣ хобам бурдааст. Хоб кунад гӯён волидайнам бедор накарданд. Чойамро хӯрдаму ба назди падарам раҳсипор шудам. Дар роҳ дастамро ба ҷебонам андохтам. Дар он коғази печонида шуда буд. Ин чӣ бошад гӯён коғазро кушодам. Ба мактуб чашм медавонидам. Аз роҳравӣ боз монда будам. Анварҷон, нағз рафта расидед. Пагоҳ албатта биёед. Ошро омода карда интизор мешавам. Агар ноз карда наоед, кӯдакон рафта меоранд. Ба назди падарам нарафтам. Аз роҳам гашта ба хонаи бева рафтам. Ман тарсончак шуда будам. Тарс аз болои ман ҳукмрон буд. Даромада рафтам. Дар сурфа кампир зикркунон менишаст. Салом додам. Алек гирифту бо овози паст писарамро адо карду кушт. Туро низ адо мекунад. Ақлатро ба худ гир. Ба суханони ширини ӯ майл макун. Ӯ ҷодугарро. То мағзи гапи кампирро фаҳмидам, бева баромада омад. Ба мисли зане ки гӯё шавҳараш аз кор меомада бошад, худро оро дода буд. Салом надодам. Биё гуфта будед омадам. Дигар чизе гуфта натавонистам. Ба дарун бурд. Кӯдакон кане гуфтам. Кӯдаконро ба хонаи холааш гусел кардам. Пас аз лаҳзае меоянд, гуфт бо ишва. Маро овора нокарда худатон омадед, миннатдор ман. Анварҷон, шинед. Ошро кашида биёрам ё каме суҳбат кунем, баъд биёрам, гуфт китфамро силлакунон. Дар набудани кӯдакон суҳбат кунем, гуфтам. Бева нишаст. Янга, маро ба ҳоли худам гузоред. Падару модарам фаҳманд, сарам меравад. Ба худатон мосашро ёбед. Ман хоси шумо нестам. Шуморо гуфта аз дарсҳо мондам. Ба донишгоҳ бояд дохил шавам. Илтимос, янга, маро ба ҳоли худам гузоред. Тайёр будам ки гиря кунам. Бева аз гапҳои ман ҷилва карду аз зарф ови мевагинро ба пиёла гирифта ба ман дод. Анварҷон, ҳаминро нӯшед, ба худ меоед. Шуморо ранҷур кардам, а? Мебинед, ҳамаш хуб мешавад. Шарбати суб сурхро нӯшидам. Дарунам роҳат кард. Чӣ нӯшидам, маззааш аҷиб буд. Шояд аз Амрико оварда бошанд, фикр кардам. Баъди нӯшиданаш сабук шудам. Чашмонам майлон шуда, сарам ба тобхӯрӣ даромад. Дигарашро дар хотир надорам. Вақте чашмамро мекушодам, вақт бегаҳ шуда буд. Аз ҷоям парида хестам. Дар ҳавли овози кӯдакон сару либосамро пӯшида аз хона баромада рафтам. Ба суханони модарам гӯш наандохта ба хонаам даромада рафтам. Аз гулӯям хӯрок намегузашт. Дар хонаи бева чӣ шудаашро дар хотир надоштам. Гаранг шуда будам. Боз мактуб нагузошта бошад, гӯён дастамро ба ҷебонам даровардам, гузошта будааст. Анварҷон, шумо ҳоло кӯдакед. Фикрониятон низ мисли кӯдакон. Ҳоло барои фикр карданатон вақт бемалол аст. Ба шумо гуфта будам, ку барои қабули қарор саросима нашавед. Ҳамон гап, ҳамон гап. Шумо аз ман ҳастед. Шуморо ба касе намедиҳам. Лозим шавад ба падару модарат худам мегӯям. Бо гузашти вақт хоҳу нохоҳ ба он бева майл пайдо карда будам. Майл зиёд мешуд. Даъват накунад ҳам худам ба пеши ӯ мерафтам. Модарам дигар шудани маро ҳис карда, барои ҷосусӣ додарамро аз қафои ман гузошта будааст. Маро қапиданд. Ҷангу ҷидол шуд. Модарам беваро лаънатҳо мехонд. Бева таслим намешуд. Лаънат нахонед, ман низ мехоҳам зиндагӣ кунам. Ман кори бад накардам, фақат писари шуморо дӯст дошта, халос. Писаратонро ба сарам бардошта мегардам. Ӯро азоб намедиҳам. Писаратон барои ман азиз мешавад. Ба шумо ҳамин чиз дар кор нест магар? Падару модарам сар хам карданд. Аммо ман низ дар пеши бева сар хам карда будам. Сабабашро намедонистам. Ҷодугарӣ буд, чизе буд, намедонистам. Ба хонаамон хешу таборон ҷамъ омаданд. Ҳатто раиси маҳаллаамон омада буд. Маро дар байн гирифтану насиҳатҳо карданд. Сарамро хам мекардаму менишастам. Дар байн модарам ҳамроҳ шуду Анвар айбдор нест. Ҳама корро ҳамон бева кардааст. Ҳамон писарамро чизе кардааст. Падарам дар як кунҷ ба чӯб такя карда менишаст ва ба ҳама гӯш меандохт. Ба падараш чанд маротиба гуфтам, аз аввал ҳамон бева ба ман писанд наомада буд. Ба гапам надаромаданд. Чашмонаш бозӣ мекард. Дар бозор дида будам. Ба Анвар бо нозу карашма гап мезад. Охир ман надонам чизеро гап намезанам ку. Гӯш кардан дар кор буд, гуфт модарам бо оби дида. Кори шудагӣ шуд, ҳоло ҳам дер нашудааст. Дар ин ҷо нишаста муҳокима кардан ягон фоида надорад. Ба хонаи ҳамон зан рафта фаҳмонидан лозим, то ки ақлашро ба даст гирад. Ба писари ноболиғи касе начаспад, гуфт амакам. Вақте ҳама фикри худашонро баён карданд, ҷамъ шуда ба хонаи бева равон шуданд. Ман боша мондам дар хона. Ба гуфти модарам ба холаам, бева ором будааст. Ба мисли чизе ношуда меҳмонони омадаро пешвоз гирифтааст. Худашро чунон сокин гирифтааст, ки дар чеҳрааш на хавотир, на тарс, на ҳарос ва на саросемагӣ ҳис карда шудааст. Ҷилвакунон биёяд гӯён ҳамаро даъват кардааст. Модари бечораам, оҳ, модари бечораам, Аллоҳ ӯро раҳмат кунад. Ҳама аз як тараф гап заданд. Бева бошад рӯ тағйир надодааст. Гап барои ӯ бефоида буд. Инро аз омадани хешовандон мушоҳида карда мумкин буд. Модарам лаънатҳо хондааст. Бева бошад лаънат нахонед. Ман айбдор нестам. Кори бад нокардаам ва писаратонро нагардонед. Ба ҳар ҳол ӯ аз ман мешавад. Агар ӯро ба касе хонадор кунед, зиндагиашро ба ҷаҳаннам мубаддал мегардонам. Ҳамон рӯз модарам чунон гиря карда буд, ки хешу таборонам ӯро ором мекарданд. Дигар ба хонаи ӯ нарав, ба гапҳои пасту баланди ӯ гӯш наандоз. Ӯ туро хор мекунад, шарманда мекунад. Гапҳои асосӣ ҳамин буд. Аз байн як ҳафта гузашт. Бева чашми маро кушода буд. Қалбан ба сӯи ӯ майл мекардам. Шабҳо хобам мепарид. Мехостам ба пешаш равам, худро барои ба даст гирифта ба назди ӯ норафта ҳаракат мекардам. Аммо рӯзе ӯ ба хонаамон омад. Шарм надошта падарамро фарёд кард. Вақти шом буд. Модарам кӣ омада бошад дар бегоҳи рӯзӣ гӯён аз қафои падарам рафт. Дар назди дарвоза модарам беваро дид. Ба ҳайрат афтода буд. Бева ба сӯи падарам нигариста, ман барои ҷангу ҷидол наомадам. Бо хубӣ гап зада рафтанӣ ҳастам. Агар хоҳед, ки писари дар батнам буда мисли дигар кӯдаконам калон шуданашро хоҳед, аз Худо тарсед. Фарзандатонро ба ман никоҳ кунед. Писаратон падар мешавад. Гӯён шикамашро молид. Модарам ифлос, замин кашад туро, бева, гум шав аз хонаамон. Шарм надошта ба хонаамон омаданашро бинанд. Падарам чизе ногуфта оби даҳонашро қул карда буд. Ман бошам дар қафои онҳо пинҳон шуда гапи онҳоро мешунидам. Кам каме тоб хӯрда мепоидам аз тарс. Гӯё бева маро бинад бо худ бардошта мебурда бошад гӯён. Модарам ба авҷ баромад. Беваро лату кӯб карданӣ буд. Падарам модарамро ба қафои худ гирифт ва ба бева нигариста, Мо як фикр карда бинем, дар рӯзҳои наздик ҷавобашро ба ту мегӯем бо мақсади пеши ҷангро гирифтан. Бева рафт. Модарам нишаста хело гирья кард. Падараш: чӣ гуфтед шумо? Чиҳо гуфтед охир? Писари гулбанинамро ба як бева хонадор мекунем магар? Сахттар гап занед, тарсонед мешуд ку? Охир барои кадом гуноҳонам? Падарам марди вазнин буд, кам ҳаракат мекард, кам гап мезад. Асабонӣ ва хурсанд шуданашро бисёр ҳам намудор намекард. Дардашро бисёртар ба дарунаш фурӯ мебурд. Ба ин қадар гапу чап нигоҳ нокарда, падарам қарори охирро дод. Ҳатто маро низ гӯш накард. Сари вақт фикр кардан лозим буд. Баъди хӯрдани ахлот фикр кардан чӣ ҳоҷат? Акнун ҷавоби хӯрдаатро медиҳӣ. Бо ҳамон зан зиндагӣ мекунӣ. Бо як қатъият ва як хайри хурдака карду маро ба он бева хонадор кард. Зиндагиам хело аҷиб сар шуда буд. Хело аҷиб. Агар ба қалбам ша гирён кунӣ, рӯшан намешуд. Ман дар хонаи бева шавҳари ӯ шуда зиндагӣ карданро оғоз кардам. Кӯдаконе аз худам 6-7 сола хурд маро падар мегуфтанд. Аммо аз ҳама ғамгинаш, аз ҳама дардовараш дигар буд. Бева аз ман фарзанд интизор набуд. Ҳамаи ин як бозӣ, як доми фиреб буд. Ҳамин тавр дар синни 17-солагӣ бо зани 35-сола зиндагӣ карданро сар кардам. Зиндагиро аз чӣ сар кардан, бо чӣ машғул шуданро намедонистам. Кор карда зиндагиро пеш мебарам ё ин ки дарсҳоямро омода кунам. Бева мошини дар ҳавлӣ бударо рӯзи никоҳ ба дастам дод ва аз хона аз пушти сурати калон як қуттии оҳаниро гирифта ба ман нишон дод. Шумораи калитонро гуфт. Дар ин хона чизе ҳаст аз шумо, хостагиатон аз шумо. Хона, мошин, дача, тиллову нуқра. Ман ба ҳар ҳол ҳамаи инро истифода карда наметавонам. Шавҳарам ҷамъ карда истифода карда натавониста ба ман партофта рафт. Замон акнун аз шумо, Анварҷон. Чӣ қадаре метавонед роҳат кунед? Ҳамон вақт ӯ ба чашмам мисли аждаҳор намудор шуда буд. Гӯё ман бо банди чашмнобин баста шуда бошам. Падар ва модарамро муштоқ мешудам. Хона наздик бошад ҳам, аммо гӯё аз ман дур шуда бошанд. Ҳамаи ин лаҳзавӣ будааст. Рафта рафта ба оилаи бегона одат кардам. Дар дохили молу дунё ва сарват зиндагӣ карда хонданам намеомад. Занам чизе гӯяд, ҳамон мешуд. Бемамоният иҷро мекардам. Анварҷон, кӯдаконро гирифта ба дукон баромада биёед. Анварҷон, гӯшт тамом шудааст, ба назди қассоб равед. Анварҷон, бозорӣ карда оед. Анварҷон, кӯдаконро гирифта сайру гашт карда оед. Ман каме истироҳат кунам, гӯё ман фарзанди калонии ин бева бошам. Ҳама чӣ доштам. Ҳама чизи беҳтарин аз ман буд. Аммо ғулом будам. Маҷбур будам ба ӯ итоат кунам. Маҷбур будам. Ба хонаи падару модарам дар аввал тез-тез мерафтам. Касе сухан намегуфт. Ба чашми падару модарам нигоҳ карда наметавонистам. Ба назди онҳо каме нишаста, боз ба қафо бармегаштам. Оҳиста оҳиста рафтанро кам кардам. Пас аз 3 соли оиладориам падарам аз олам гузашт. Ҳоло ҷавон буд. Шифокорон аз сактаи дил гуфтанд. Вақте ба кор мерафтааст, дар роҳ афтодааст, додарам ба назди ман барои расонидани хабари нохуш омада буд. Ҷонамро ба даст гирифтаму ба сӯи хона давида рафтам. Ҳамсояҳо баромаданд, ёрии таъҷилиро даъват карданд. Ба хона омадаму сари падарамро оғӯш карда: падар, ба шумо чӣ шуд? Падар, чашмонатонро кушояд гӯён фарёд кардам, аммо накушод. Дигар бедор нашуд. Ба қабристон бурда гӯронидем. Ҳамон вақт 20 сола будам. Ба сарам мӯи сафед дамида буд. Барои падарам хело ғамгин шуда будам. Нафароне ба иёдат меомада ба ман бо чашми нафрат менигаристанд. Намудор мешуд, ки ту сабабгори марги падарат ҳастӣ гӯён мардум назар мекард. Дар хонаи худамон худро бегона ҳис мекардам. Фарзанди аввалам писар шуд ва пайҳам боз 2 фарзанди дигар таваллуд шуд. Ҳатто номи фарзандонамро вай монда буд. Аз ман ҳатто чӣ ном карданро напурсидааст. Ба фарзандонам асосан худам нигоҳубин кардаам, чунки занам Анварҷон кӯдаконро гирифта дар хонаи дигар хоб равед, каме истироҳат накунам сарам аз дард мекафад. Доимо ҳамин тавр мегуфт. Ман аз тарафи моддӣ танқисӣ накашидам, зур хӯрдам, зур нӯшидам, аммо аз ҷиҳати маънавӣ лоғар мешудам. Ҳатто занам як тараф кӯдакони вай супориш медод, асабонӣ мешудам, аммо ба онҳо муқобил гап зада наметавонистам. Гӯё забонам ҷоғам баста бошад. Бегапу калоча итоат мекардам. Намедонам ӯ маро ҷодугарӣ мекард ё гарму хунук, намедонам. Ман ғулом будам. Ман ғулом шуда зиндагӣ мекардам. Солҳо гузаштанд. Фарзандонам ба воя расиданд. Фарзандони угаям аллакай соҳиби оилаҳои худ шуданд. Ман бошам дар ғами 3 фарзанди худам ҳастам. Гарчанде онҳо маро гӯш накунанд ҳам, ҳеҷ чизро аз онҳо дареғ намедонистам. Албатта таъсири модарашон ба онҳо низ расида буд. Модарашон ба ман муомилаи бад накунад ҳам, итоат нокардани вай тарбияи фарзандонро бараҳна карда буд. Фарзанди калониам писарам ба 25 расида буд. Ба оиладориам 26 сол шуда буд. Ӯро ба зорӣ оиладор карда будем. Ба ҷуз кайфу сафо дигар чизеро намедонист. Модараш ба дасти писар бояд пул бошад гӯён доимо ҷебакашро аз пул пур мекард. Ин ҳолат ба чӣ ҳам оварда мерасонид охир? На ба хондан ва на ба кор лаёқат дорад. Фақат ба мисли худаш бачаҳои бефаросат ва аблаҳ ошноӣ мекард. Бо мақсади одам шуданаш хонадор карда будем. Дигар нашуд. Келинам доимо гиря мекард. Духтари миёнаамро ба шавҳар додем. Дер ногузашта аз оилааш ҷудо шуд. Домод партофта рафт. Сабабашро нагуфт. Духтарам низ чизе нагуфт. Духтарам кор мекунам гуфта ба кор даромаду як фиребгари машҳур шуд. Баъдан ҳис кардем гӯё ӯ кор мерафта бошад. Духтарам дар синни 29 солагиаш зиндонӣ шуд. Пас аз 7 сол бо кӯмаки хешу табор аз зиндон баровардем. Касе ба духтари хурдиам намеомад. Пас аз пурсишҳо баргашта мерафтанд. Мардуми маҳалла донистаашонро мегӯянд охир. Духтарам ба Дубай рафту дигар сояашро нишон надод. Тӯи ӯро надидам. Ба 57 расидам. Занам аз олам гузашт. Зане ки маро зинда ба зинда гӯронида буд, дар синни 75 солагӣ ба он дунё рихлат кард. Дар қабр дар чӣ аҳвол бошада? Зиндагии ин қадар инсонҳоро расво карда буд. Духтарам аз Дубай телефон кард. Ба шавҳар баромадаашро гуфт. Қалбам ҳис мекунад, ба шавҳар набаромадааст, фиреб мекунад. Модараш кӣ буду акнун духтараш кӣ мешавад? Духтари зиндонӣ шудаамро низ ба назди худ даъват кард. Ин қадар гап задам, Гапи маро ба банди пояшам нагирифт. Ба ҳар ҳол рафт. Аз модарам гирьякунон бахшиш пурсидам. Модарҷон, маро бубахшед. Хатоҳои кардаамро бубахшед. Аз ҳеҷ як фарзандонам рӯшноӣ надида истодаам. Тамом шудам ку, то ба кай идома меёбад? Ман низ одам ку, бо ҳаловат хоб кунам мегӯям. Ҳаёт ин қадар азоб ми? Писарам, ин роҳро худат интихоб кардӣ. Сарамро силакунон ҷавоб дод модарам. Дигар чизе нагуфт. Аввал модарам вафот кард, дар синни 83 буд. Сипас як сол гузашта занам гузашта буд, 75 сола буд. Ҳамааш ба худам монд. Тамоми ташвиши дунё ба худам монд. Келинам аз рафтори кирдори писарам сер шуду чизу чораашро гирифта баромада рафт. Писарам бангии тайёр шуда буд. Дер фаҳмидам. Келинам ишора карда буд, аммо боварӣ надоштам. Аммо писарам, афсӯс, писарам қарз доштаашро гуфта пул пурсида буд. Надодам. Аробаатро худат каш. Аробаашро кашида натавонист. Қарзро аз мисли худаш бангиҳои қиморбозон гирифтааст. Фарзандамро кушта рафтанд. Мӯи сарам саб сафед, қалбам бошад сип сиёҳ, дарунам аланга гирифт. Қалбам ба фарзандам сӯхт. Ба ҳамаи ин нигоҳ нокарда, духтари угаям аз шавҳар ҷудо шуда омада, дар хона ҷо гирифтааст. Бо ман барои хона ҷангу ҷидол мекунад. Ҳавлӣ аз ман мегӯяд. Ғамгин мешавам. Ба ман хонаи бо ҳашаматат ҳеҷ аҳамият надорад. Ба ман барои шабро саҳар кардан як ваҷаб замин кифоягӣ мекунад. Ҷавонон намефаҳманд. Ба дунё соҳиб мешавем, аммо намемурем, мегӯянд ба фикрам. Ба қабристон меравам. Дар сари қабри падару модарам нишаста соатҳо гирья мекунам. Ҷое ки маро сокин мекунад ва ба қалбам истироҳат мебахшад, ин қабристон шудааст. Шояд дар дунё аз ҳама ҷои осуда ва тинҷ ин қабристон бошад. Барои ман ин ҳаёт дигар ҷои ба худ майлкунанда надорад. Ҳамааш тамом шудааст. Муаллиф Зулфия Маҳмуд. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? Дар ин қисса кӣ айбдор аст? Падар, модар, зани ҷодугар ва ё худи Анвар? Фикрҳоятонро нависед, барои мо муҳим аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.